ва маълумоти тоҷирон, шунавандагон ва мухлисони барномаи Чашмаи умед мерасонем ки барномаи мазкур бори аввал дар шакли нав санаи 30 марти соли 2023 расо соати 14 дар Кохи Суруш бо роҳбарии муассиси ин барнома доктори илмҳои иқтисодӣ ва равоншиносӣ, муаллифи силсила асарҳои фалсафаи мурчагон, бизнес тренери дараҷаи байналмилалӣ Саймурод Давлатов ва 2 нафар шахсиятҳои муваффақи кишвар баргузор мегардад. ба ҳамин ният барномаи Чашмаи умед шурӯъ мекунад. Телефон кунед, чиптаҳоро брон кунед, ҳаракат кунед ки шумо ҳам дар онҷо бошед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам дар бозори Коронем барои шумо куртаҳои духтагии тайёр доинг намоиш медиҳем. ин куртаҳои духтагии доинги тоза якм сортанд. нақшон 150 сомон, бебурукшай бурукдорш 160 сомон. фикр накунед ки арзониш барои яки дм сорта. Не, дм сорт не. ман қапидам 100% доинги якм сортай. ҳаёзи конкуренсия бисёр шидагиай пой наёд 200 сомон будан, имсол 160 сомон метонин гирифта. нархи дона бо касе ки опт мегира арзон мегира. ина марҳамат моделои навшонай, моделои нав ҳастай, ҳар хел духтагӣ ҳастанд. ё зуришон чие ки поёнда бо материал добавка кардаги дигар хел дизайнаш аҷиб буд кардаги дигар хел кардаги пешонам ҳастай бо хел фасонтар кардаги. нақшон ҳамагӣ 160 сомон, ай размери 48 то 65 то апои бузбалам заказ мекунем ку марҳамат лубой каста мезеба 100%. ина марҳамат бинин болоша поёншам ҳастай, поёнаш материала дига мондагиам, ё ягон материал зиёдӣ кардагия мондагиам, ё ки модел ҳам хел омаги барои фасониш. ҳамеша хитон дар комментария бинависин. ина материалотон агар зиёдӣ кунад хонада ранги ҳамё мегирем, поёнаш дар дигар хел мекунем, мешава моддаш дигар хел, модели дигар хел. ҳозир ҳама чиз шиданаш мумкин будааст. вақте ки ам хеле мекунам значит мешидааст. нархи чизе ки шумо дар ҳамаи экран мебинед ҳама ё нархошон 160 сомон, 150 сомон нарх доранд. размеришон сар мешава ай 48 то 60 размер. касоне ки доставка дар кор мешавад, мо тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем, тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон доставка дорем. ҳамин ватсапда менависен, леки кадоме конкретно гирифтани шидем баъд бинависен. демиш ки вақтш қатъи бинависен. мисол як моҳ мегзара, баъд шумо менависен ҳамин кирта дар кор. не, ин кирто тамом мешаванд. ҳозир дигар модда ҳар ҳафта али шидестай, ҳар моҳ али шидестай модда. ин кирторо дигар намеёбен. ҳамин як меоя як модел тамом мешавад. бо моделер уже фикр кардестай ки ба пагара чикор кунам. пагада бо мегира як киртаи дигара ай болош пайваст мекунам. ҳамин хел кор зур рафтестай ки имрӯз пагаи модел пага бо дигар хел мешавад. ин ранги пешин. ҳозир бо ранги пешина нестай ки мисол як модела биёранд 1000 дона. ҳозир фақат дона меёранд, мисол 10 пачка меёранд, тамом шид бо меёранд. барои ҳамин шумо чизи маъқултона метавонед ки сари вақт скриншот карда партоен кадомида дар корай барвақтарак мо шумода иншоалло ки доставка мекунем. ҳамаи намуди гуло ҳастанд, гулои новинка. касе ки дар канал обуна шидагӣ нест, марҳамат обуна шавен. касе ки обуна шидагиай як лайк мемонен, ина марҳамат нами чизои новинкара заказ мекунем. пешошон фақат камтарак фарқият доранд. нигах ки чӣ хел духтагиам. боқӣ сарбаланду обод бошен. худо ҳофиз.